мизони андеша. таҳлилу баррасии мавзӯъҳои доғи рӯз аз дидгоҳи коршиносони соҳа. мизони андеша, барномаи таҳлилӣ танқидӣ дар радиои Фарҳанг бо зебаршоҳи уктамшоҳ. салом шунавандагони гиромии радиои Фарҳанг. мавзӯи навбатӣ дар барномаи мизони андеша самаранок истифода намудани нерӯи барқ дар шароити хона мебошад. дар барнома андеша, тавсия ва баҳри самаранок истифода намудани нерӯи барқ дар шароити хона маслиҳатҳои мутахассисони соҳа ҷой дода шудааст. бо мо бошед. ҷумҳурии тоҷикистон пас аз ба даст овардани истиқлоли давлатӣ таҳти сиёсати созандаву бунёдкоронаи роҳбарияти олии мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба эъмори ҷомеаи демокративу ҳуқуқбунёд оғоз намуд. ба вақти баланди мо миллати тоҷик буд ки дар ин давра ба муваффақиятҳои бузург дар соҳаҳои мухталиф аз ҷумла дар соҳаи энергетика ноил гардидем. ҳукумати кишвар баҳри инкишофи минбаъда се ҳадафи стратегиро барои рушди иқтисодиёт ба нақша гирифт. таъмини истиқлолияти энергетикӣ, раҳоӣ аз бунбасти коммуникатсионӣ ва ҳифзи амнияти озуқаворӣ ҳадафҳое буданд ки ба хотири баланд намудани сатҳи зиндагии аҳолӣ тамоми кӯшишу ғайрат ба он равона гардида буд. албатта барои пешрафти иқтисодиёти кишвар моро зарур буд ки ба истиқлолияти энергетикӣ ҳарчи зудтар ноил гардем ва хушбахтона имрӯз ин мушкилӣ қариб ки дар қаламрави мамлакат ба назар намерасад. шунавандагони азиз, мутаассифона имрӯз ба бисёр ҳолатҳо рӯбарӯ гардидан мумкин аст ки дар аксар ҳолатҳо истифодабарандагони ин неъмати бебаҳо яъне нерӯи барқ ҳангоми истифодаи қувваи барқ беаҳамиятӣ мекунанд. албатта истифодаи нерӯи барқ низ аз мо истифодабарандагон масъулияти баланд ва фарҳанги волоро талаб мекунад. биёед андешаҳои номзади илмҳои техникӣ, омӯзгори донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи муҳаммад осимӣ камол қурбонзодаро дар ин маврид якҷо мешунавем. истифода бурдани асбобҳои барқӣ ва аланбардоштани маданияти истифодабарӣ таҷҳизотҳои барқӣ дар хона истифодабаранда гуфтанӣ ҳастам ки миқдори зиёди қоида ва қонунҳои истифодабарии он вуҷуд дорад. яъне ки дар хона мо бояд ки асбобҳои барқиро бо тарзи дуруст истифода барем. чӣ хел? яъне ки мисоли оддӣ гуфта метавонем ки истифодаи асбобҳои барқии гармкунанда бо дигар асбобҳои масалан мултимедӣ наздик гузоштан мумкин нест, чунки дар ҳолатҳои беназорат гузоштан мумкин аст ҳолатҳои аз гармӣ зарар дидани асбобҳои барқии мултимедӣ оварда мерасонад. онҳоро метавонад аз кор барорад. баъзе асбобҳо мумкин ки аз ҷиҳати ҳамон гармие ки асбобҳо медиҳад метавонад аз кор барорад асбобҳоро. ба ғайр аз ин истифодаи чунин асбобҳо мувофиқи талабот мо бояд ки асбобҳое ки дар хона истифода бурда мешавад ҳатман бояд ки заминваслак дошта бошанд. яъне ки дар вақти сохтмони хонаҳо бисёр вақт ба ин чиз аҳамият намедиҳанд, лекин ин яке аз талаботи техникаи бехатарӣ мебошад. ба ғайр аз ин тарзи дуруст истифода бурдани асбобҳои барқӣ ин яке аз роҳҳои баланд бардоштани эффективнокии асбобҳои барқӣ, яъне ки кам кардани талаффути энергияи электрикӣ мебошад. яъне ки мо бояд маданияти истифодабарии энергияи электрикиро ҳатман бояд ки донем ва риоя намоем. ҳангоми истифодабарии асбобҳои барқии гармкунанда дар хонаҳо масалан ҳангоми интихоб кардан пеш аз ҳама мо бояд дуруст масалан интихоб карда шавад. мисол гуфтан мумкин аст ки ба ҷои асбобҳои барқии гармкунандае ки плитаи электрикӣ мегӯем, нисбат ба ин бо қадри имкон агар аламон кондитсионерҳое ки имконияти ҳам гармкунӣ ҳам хунукунӣ доранд, ба онҳо агар бо қадри имкон онҳо хубтар аст истифода барем, чунки тарзи кори онҳо гуногун аст ва истифодаи энергияи электрикӣ дар он кондитсионерҳое ки дар реҷаи масалан гармӣ кор мекунанд камтар аст. энергияи электрикиро камтар истифода мебарад ва энергияи гармӣ зиёдтар истеҳсол мекунад.
чунки тарзи кори вай дигар хел аст. риояи қоидаи бехатарӣ нисбати истифодаи энергияи электрикӣ пеш аз ҳама дар мадди аввал дар вақти сохтмони хонаҳо аввал бояд риоя карда шавад. ҳамаи он асбобҳои барқие ки дар он хонаҳо насб карда мешавад мувофиқи талаботи қоидаи техникаи бехатарӣ пеш аз ҳама насб. ин якум. дуюм, ҳангоми истифодабарӣ ҳатман бояд ки асбобҳои барқӣ беназорати калонсолон ба кӯдакон яъне ки гузошта нашавад, чунки баъзе асбобҳои барқие ки албатта барои гармикунии хона ё ин ки барои асбобҳои мултимедиа мебошанд, бисёри онҳо бо шиддати масалан тарнок барои одам кор мекунанд ва ҳангоми беназорат гузоштан кӯдакон метавонанд бо онҳо нодуруст рафтор карда яъне ки таҳти таъсири шиддати баланд гарданд. барои ҳамин қоидаи дурусти истифодабарии техникаи маишӣ дар хона бояд ки ҳатман таҳти назорати калонсолон бошад ва дар хонаҳои худи кӯдакон аст дар он ҷо кӯшиш кардан лозим аст ки миқдори асбобҳои барқиро албатта камтар кардан накунад, чунки кӯдакон аст ва ҳатман бисёр ҳолатҳо беназорати калонсолон мемонанд ва мумкин аст ки бо баъзе асбобҳо масалан нодуруст риоя карда таъсири шиддати баланд гарданд ва баъзе асбобҳои барқӣ масалан вентилятор, баъзе асбобҳое ки гармин медиҳанд ва ғайра, онҳо албатта дар хонаи кӯдакон ё таҳти назорати калонсолон бошад ё кӯшиш кардан лозим аст ки умуман ин гуна техникаҳо дар хонаи кӯдакон бояд набошад. шунавандагони азиз, ба ҳар яки мо маълум аст ки бо рушд намудани илму техника шумораи таҷҳизоти техникӣ дар шароити хона истифодашаванда бештар гардидааст. аз ин рӯ дар хонадони мо истиқоматкунандагон ки сину солашон гуногун мебошад бояд дар истифодаи техникаҳои ба воситаи барқ фаъолияткунанда бо эҳтиёт бошанд. камол қурбонзода, номзади илмҳои техникӣ, дар ин маврид чунин мегӯяд: агар мо ҳозир тасаввур кунем нисбат ба ҳамин даврае ки 20 сол пеш агар нисбати истифодаи техникаҳо масалан муқоиса кунем, дар замони ҳозира истифодаи асбобҳои барқӣ ба маротиб зиёд шудааст. аз асбобҳои барқие ки дар хонаҳо масалан якчанд сол пеш истифода намешуданд, ин пеш аз ҳама кондитсионерҳо буд. яъне ки агар дар хотир биёред, дар солҳои кӯдакии мо масалан ин гуна асбобҳоро мо истифода намебурдем, чунки набуд ё миқдорашон бисёр камчин буданд. дар замони ҳозира аз сабаби масалан пешрафти илм техника ва истеҳсолот албатта ин гуна асбобҳо дастрасии мардум гаштааст. ин аз як тараф хуб аст ки мо аз техникаи ҳозира замон масалан истифода мебарем, ин албатта зиндагии моро осонтар мекунад ва аз тарафи дигар як масъулияти баланди истифодаи дурусти техникаро аз мо талаб мекунад. яъне ки мо бояд ки дар баробари истифода бурдани ҳамаи техникаҳое ки дар замони ҳозира масалан миқдорашон зиёд шуданд, мо бояд масъулияти худро нисбати истифодаи ин гуна асбобҳо бояд баланд бардорем. яъне ки дар замони ҳозира мана компютерҳо қариб дар ҳамаи хонаҳо албатта компютер ҳаст, дар баъзе хонаҳо 2-3 компютер ҳаст, масалан кондитсионер аст, баъзе асбобҳои барқи мултимедӣ масалан зиёд истифода бурда мешавад ва ҳамаи ин асбобҳо барои истифодабарии дуруст як нисбати техникаи бехатарӣ як масъулияти хосро талаб мекунад. аз ҳамин сабаб мо бояд ки ҳам аз ҷиҳати техникаи бехатарӣ ва ҳам аз ҷиҳати истифодаи самараноки энергияи электрикӣ мо бояд ки масъулияти худро баланд кунем. ва ҳозир агар муқоиса кунем нисбат ба замони ҳозира ва якчанд сол пеш, ҳозир мо танҳо барои он ки аз хона то ҷои кор ё аз ҷои кор то хона равем, мо албатта аз якчанд дастгоҳҳои барқӣ истифода мебарем. саркарда аз масалан лифти ки дар хонаҳои баландошиёна аз ҳамон саркарда то телефонро истифода мебарем ва миқдори энергияи электрикие ки ҳар як шаҳрванд дар шароити ҳозира истифода мебарад якчанд маротиба аз он миқдори энергие ки дар масалан 15 сол 20 сол пеш истифода мебурданд якчанд маротиба зиёд шудааст. ин албатта аз як тараф хуб аст, яъне ки ин дастрасӣ ба энергияи электрикӣ ин аз ҷиҳати иҷтимоӣ гӯем хуб аст, чунки дастрасӣ ба энергияи электрикӣ ин дастрасӣ ба бисёри миқдори зиёди маълумотҳо якумаш, дуюм ба шароити хуби зиндагӣ оварда меарзад. шунавандагони азиз, идомаи барномаи мизони андеша аст аз радиои Фарҳанг. албатта ҳамаи мову шумо дар ҳаёту фаъолияти хеш зуд зуд ба мушкилоти вайрон намудани истифодаи нерӯи барқ шоҳид мегардем. ҳоло ҳамсӯҳбати дигари мо, номзади илмҳои техникӣ, дотсент
омӯзгори факултети техникии донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи муҳаммад осимӣ миробид воҳидов аз мушоҳидаҳои худ дар ин самт сухан мегӯяд. моро зарур аст ки бояд маданияти истифодабарии оқилонаи нерӯи барқро дошта бошем. бинобар ҳамин яке аз мушкилотое ки имрӯз ҳаст ин нодуруст истифода бурдани нерӯи барқ мебошад. аз меъёр зиёд истифода мебаранд ки ин боиси гарм шудани ҳамон қисмҳои ҷараёнгузар мегардад ва боиси талафот дар система мегардад ва инчунин ба сӯхтор низ оварда мерасонад. хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, нисбат ба солҳои пеш бинобар тараққиёти илму техника сол аз сол дастгоҳҳои техникӣ, дастгоҳҳои таҷҳизотҳои электрикӣ дар хонаҳои истиқоматӣ афзуда истодааст. бинобар афзудани шумораи онҳо низ тавоногии онҳо низ меафзояд. аз ҳамин лиҳоз агар мо маърифати истифодабарии дурусти дастгоҳу таҷҳизоти электрикиро надонем, дар ин роҳ каму беш мумкин аст ба хатогӣ роҳ диҳем. дар хонаҳои истиқоматие ки баландошона ҳастанд, албатта дар он ҷо дастгоҳу таҷҳизотҳое ҳастанд ки барои обёрӣ кардан истифода бурда мешавад, барои кашонидани истиқоматкунандаҳо дар он ҷо аз он ҷумла лифтҳо ҳастанд ва дигар дастгоҳҳое ҳастанд ки барои гарм кардани хонаҳо ва пухтани хӯрокҳо истифода бурда мешавад. ман аз ҳар як шаҳрванд эҳтиромона хоҳиш менамоям ки барои истифода бурдани яъне ин гуна дастгоҳҳо бодиққат бошанд. аз дастгоҳҳои техникии худсоз асло истифода набаранд, зеро ки боиси ҳар гуна садамаҳо мешавад ва ба сӯхтор оварда мерасонад ва инчунин талафотҳои дигарро низ дар система пайдо менамояд. мушоҳидаҳо нишон медиҳад ки дар баъзе хонаҳои истиқоматие ки ташриф меорем мисол мебинем, истифодаи қувваи барқ на он қадар оқилона ба роҳ монда шудааст, зеро дар ҳамон хонае ки дар он ҷо айни замон ҳеҷ нафаре нест, лекин дар он ҷо барқ сӯхта истодааст. лампаи равшанидеҳӣ доимо гирон аст. бинобар ҳамин хона ё худ аз меъёр зиёд гарм шуда истодааст ба воситаи хона гармкунак, ки ин ҳарорати ҳавои хона агар аз меъёр зиёд гарм шавад, ин ҳам ба саломатии одам низ зарар дорад. дар баъзе ҷо дар як фарз кардем хати барқӣ як чанд дастгоҳи таҷҳизотро аз меъёр зиёд пайваст мекунанд, ки ин ҳам албатта мумкин нест. бинобар ин барои самаранок истифода бурдан мо бояд албатта маърифати истифодабарии нерӯи барқро пурра донем, ки ба ягон садама дучор нашаванд ё ки ба талафотҳои зиёд оварда нарасонад. аз меъёр зиёд истифода бурдӣ, бояд аз меъёр зиёд пардохт кунем. бинобар ин чӣ қадаре ки мо имрӯз агар сарфаю сариштакорона истифода барем, ҳамон қадар ҳам ба буҷаи оила фоида мешавад. мо дар оилаи худ қувваи барқро самаранок истифода мебарем. ҳатто моҳҳое мешавад ки 60 то 80-90 сомона дар як моҳ пардохт мекунем. ин дар мавсими зимистон аст. ин дар мавсими зимистон. шояд дар тобистон боз камтар мешавад. бале, барои он ки дар мавсими зимистон ҳаво камтар ки торикӣ ҳаст, боз равшаннокӣ камтар мешавад. бинобар ин лампаҳо доимӣ гирон меистанд. аз ҳисобе ки дар тобистон равшаннокӣ баланд аст, мо метавонем қисми лампаҳоро хомӯш кунем. равшании табиӣ бас аст худаш, танҳо барои хӯрок пухтан ё ки барои баъзе дастгоҳҳое ки дастгоҳи камунили маишие ки мо истифода мебарем, нерӯи барқ истифода бурдан бас асту халос. мо бояд фарҳанги истифодабарии дастгоҳу таҷҳизотҳои барқиро дар хона риоя кунем. шунавандагони азиз, пойтахти азизамон шаҳри душанбе бо шумораи зиёди аҳолӣ ва аз ҳисоби корхонаҳои хурду бузурги саноативу идораҳои маъмурӣ истифодабарандаи миқдори зиёди нерӯи барқ мебошад. вобаста ба фаъолияти шабакаҳои барқтақсимкунии 4 ноҳияи шаҳри душанбе, роҳбари ин ниҳод Самид Давроншариф дар суҳбат бо мо чунин гуфт: фаъолияти шабакаҳои барқи шаҳри душанбе дар соли 2021 муваффақ буд. дар баробари фаъолияти дар шаҳри душанбе бо дастгирӣ бевоситаи муҳтарам Рустами Эмомалӣ, шаҳрдори шаҳри душанбе, оиди шабакаҳои ба муштариён пайваст намудани ҳисобгиракҳои билингӣ, яъне дар ноҳияи синои шаҳри душанбе дар ҳудудҳои Зарафшон аллакай 30,000 муштарии мо бо ҳисобгиракҳои барқии замонавӣ хекси
хастем ки барои истифодабарии нерӯи барқ, барои кам кардани талафоти нерӯи барқ ва дар баробари пардохт накардан аз тарафи муштариён ки ҳисобгираки барқи ба тариқи автоматӣ хомӯш мегардад, аллакай 30,000 муштарии ноҳияи синои моро бо ин ҳисобгиракҳо таъмин намудем. Дар баробари фаъолияти корӣ дар соли 2021 оиди нақшаву чорабиниҳои зимистонгузаронӣ ки аз 25 банд иборат буд, шаҳри Душанбе тавонист ки дар муддати кӯтоҳтарин дар ин 25 банди нақшаву чорабиниҳо пурра корҳоро ба анҷом расонад. Дар баробари ин соли 2021 чӣ хеле ки мо шумо медонем, дар ҷумҳурии Тоҷикистон 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил карда шуд. Дар ҳамин шаҳри Душанбе ҳам шабакаҳои барқи шаҳриён бо дастгирии бевоситаи ҳукумати шаҳри Душанбе як адад зеристгоҳи 110 бада ки аз кӯчаи Сурхоб то назди собиқ бозори Шоҳмансур ба миқдори 2,5 километр роҳ кофта шуд ва дар Тоҷикистон аллакай ҳаст хатҳои барқии зеризаминӣ 110 киловолт, лекин ҳаҷман хурдтар мебошанд. Лекин 2,5 километр фақат роҳ ва ноқил зиёда аз 15500 метр ки ба дастгири бевоситаи ҳукумати шаҳри Душанбе мо тавонистем бо мутахассисони соҳа, кормандони шабакаҳои барқи шаҳри Душанбе, дар кормандони мо ин кор якумин бор буд, лекин мо муваффақ шудем. Аллакай ноқил пурра хобонида шудааст, зеристгоҳ 85% гӯем омода аст. сомиёни азиз, барномаи мизони андеша идома дорад. ҳамсӯҳбати мо роҳбари шабакаҳои барқтақсимкунии шаҳри Душанбе Самии Даврон нахуст аз дастовардҳои соҳа гуфт. ҳоло бошад самаранок истифода намудани нерӯи барқро аз истифодабарандагони пойтахт мехоҳад. Самаранок истифода бурдани нерӯи барқ аз ҳар як шаҳрванд, аз мову шумо вобастагии калон дорад. Аз хона то корхона, аз корхона ба дигар ҷо. Самаранок ин яъне чӣ хел? Мову шумо фарзанд доред. Бо тарбияи мову шумо фарзанд ба воя мерасад. Агар ки риояи самаранок истифода бурдани нерӯи барқ ба мо бинанӯ, ҳамин хел такрор бар такрор рафтан мегирад. Мо нигоҳ мекунем ки аксарияти мову шумо дар манзилҳои истиқоматӣ дар рӯзи равшан хонаҳои муштариҳо бо барқ пайвастанд. Ин қобили қабул нест. таъминоти нерӯи барқ яъне равшанӣ танҳо барои равшан кардани ҳудуде ки ба он ҷо масалан имконияти даромадан ё имконияти фаъолият кардан нест, дар ҳамон вақт лозим аст. Лекин вақте ки дар ҳамин ҷо бо равшанӣ аз нури офтоб таъмин бошад, ман фикр мекунам ки ин қобили қабул нест. Якум масалан самаранок истифода бурдан аз мову шумо аввал вобастагӣ дорад. дар тамоми давлатҳои хориҷа муштариён барои аз ҳисоби маблаған ҳам аз ҳисоби зиёд истифода шудан онҳо ин чиза риоя мекунанд. Бо лампаҳои камасраф, таҷҳизотҳои худсоз надоранд. дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино ки ҳисобгиракҳои барқии хексин яъне интеллектуалӣ васл шудааст, аллакай аксарияти муштариёни мо ин чиза ба ҳисоб гирифта истод. нигоҳ кунед ки дар аксарияти хонаи мову шумо ҳозир шугронаи соҳибистиқлолӣ, шугронаи давлати Тоҷикистон ки тамоми хонадони мо ҳар як муштарӣ зиёда аз 2 то 3 телефон ҳам доранд. ана акӯ шумо нигоҳ кунед ки хонада медароед дар қувватдиҳандаи телефон мондагӣ асту телефон дар ӯ васл нест. аллакай ӯ бо нерӯи барқ таъмин аст. мо ҳамонро ҳисоб кардем дар як сол бо ҳамин тарз бестад бе пайваст кардани телефон зиёда аз 2 киловатт то 2.5 киловатт нерӯи барқа истифода мебарад. мо ҳисоб карда баромадем ки оинаи нилгун дар хонаҳои ҳамаи мо шумо васл аст. танҳо тугмача пахш мекунем, оинаи нилгуни мо фаъол мегардад. лекин ҳаминам истифодабарии нерӯи барқа аллакай ани дар ҳолати омодабош қарор дорад. дар ҳамин сурат ҳам нерӯи барқ истифода мешавад. аллакай ин чиза муштариёи мо ки то имрӯз ҳисобгиракҳои барқи электронӣ ҳам буданд ё ҳисобгиракҳои барқи индуксионӣ ҳам буданд, ин чизоро ба ҳисоб намекарданд ё талафоти нерӯи барқи мо зиёд мешуд. ҳозир ин ҳисобгиракҳое ки ворид
ворид шудан ҳисобгиракҳои замонавӣ аз стандарти ҷумҳурии Тоҷикистон гузаштанд, аз стандарти тамоми дунё гузаштагианд. Чизи замонавӣ аст. Ҳамаи ҳаминро ҳисобӣ мекунад. Барои ҳамин аллакай 30,000 муштарие ки дар ноҳияи Сино фаъолият мекунанд, аллакай пай бурданд. Ҳар рӯзо ба мо мактубҳои шикоятӣ ворид мешавад ки ҳисобгиракҳои шумо дуруст фаъолият намекунад. Ҳамин 30,000 муштарӣ. Пас он бо корҳои фаҳмондагӣ, бо пешниҳоди маълумотҳои дақиқ ба муштарӣ мефаҳмонем ки аз ҳамин чизҳо даст кашанд. Лекин агар даст накашанд, ба буҷаи хонаи ӯ зарари калон мерасад. воқеан нисбати солҳои қаблӣ шумораи истифодабарандагони нерӯи барқ дар мамлакат ба маротиб афзоиш ёфтааст. табиист ки чун шумора зиёд шуд, талабот низ бештар мегардад. Самӣ Даврон, роҳбари шабакаҳои барқтақсимкунии шаҳри Душанбе, мегӯяд ки 70% барқи истеҳсолшударо аҳолӣ истифода мекунанд. тавре мавсуф дар ин бора афзуд: дар соли 2021 истифодабарии шаҳри Душанбе нерӯи барқ ба 3 миллиард 074 миллион киловатт истифода бурда шуд. ҳоло ҳозир дар шаҳри Душанбе дар як рӯз 15 миллион то 17 миллион киловатт соат нерӯи барқ истифода мешавад дар як рӯз. агар солҳои 97-95 мо бардошта бинем, дар шаҳри Душанбе истифодабарии нерӯи барқ 800,000 киловатт ё то 1 миллион дар як рӯз истифода мешавад. нигоҳ кунед ки дар байни чандин сол чӣ қадар истифодабаранда, яъне ин пешравии ҷумҳурии Тоҷикистон, мо тарафдори он ҳастем. лекин 3 миллиард 074 миллион истифодабарии нерӯи барқ, ин зиёда аз 70% он ба муштариҳои аҳолӣ вобастагӣ дорад, на ба корхонаҳои саноатӣ, ғайрисаноатӣ ва дигарро, балки ба мову шумо вобастагӣ дорад. мо истифода бурдаем ин нерӯи барқро. бештар аз 70% аз ҳамин 3 миллиард 74 миллион 70% аҳолӣ истифода бурдааст ва боқӣ монда 30% дигараш ба корхонаҳои саноатӣ, ғайрисаноативу дигар вазорати идораҳо вобастагӣ дорад. нигоҳ кунед, аҳолӣ агар ки аҳолии мо тарафдори он мешуданд ё ҳама тарафа дастгирӣ бо оби гарм таъмин мешуданд, ё фикр мекунам ки ҳар гуна таҷҳизотҳои худсоз доранд ки ҳам ба системаи мо зарар мерасонанд, ҳам ба системаи худи кории мо. шумо нигоҳ мекунед ки аксарияти вақт садамаҳо тӯл мекашад. дар як минтақа хомӯшшавии барқ муштариҳо ба ҷониби шумо ҳам муроҷиат мекунанд, ба ҷониби ҳукумат муроҷиат мекунанд, ба дигар шӯъбаҳои дахлдор муроҷиат мекунанд. аз мо норозианд, барқи мо 2 соат 5 соат хомӯш шуда. дар вақти баробари корҳои профилактикӣ ё аз назаргузаронии таҷҳизотҳо муайян мегардад ки дар ҳамон фазе ки санҷиш мегзаронем ки болерои ба талаботи мо ҷавобгунест, аввалан истифода набарад, баъд вақте истифода мебарад бояд трансформатори алоҳидаи худро дошта бошад. зерисгоҳ, истгоҳи трансформатори ба талабот ҷавобгӯ бояд ӯ худаш бояд истифода барад, на аз сокинони гирди атроф. ӯ трансформатор танҳо барои 600 муштарӣ, 500 муштарӣ, 400 муштарӣ ҳисобӣ шудааст. ҳар як аз 5 киловатт ба миқдори муайян ба ин муштарӣ ҳисобӣ нашудааст. баробари ҳамин дар фасли сармо истифодабарӣ зиёд мешавад ва ҷамъоварии маблағам моҳи январи соли 2022 аз муштариён ҳисобӣ намудем аз 90 миллион сомон, ки ин танҳо ба аҳолӣ зиёда аз 67 миллион сомон танҳо аз аҳолӣ ҳисобӣ шудааст, боқӣ монда аз корхонаҳо ҳисобӣ шудааст. нигоҳ кунед ки истифодабарандаи аҳолӣ зиёдтар аст. бо вуҷуди ин ҳама пешравиҳо, дастовардҳо, дар соҳа мушкилот низ вуҷуд дорад. албатта мушкилотро аксар вақт муштариён, яъне истифодабарандагон ба вуҷуд меоранд. ҳамсӯҳбатамон роҳбари шабакаҳои барқтақсимкунии шаҳри Душанбе Самӣ Даврон инҷо аз мушкилоти ҷойдошта ҳарф зад ва сокинонро ба истифодаи самараноки нерӯи барқ талқин намуд. ҷамъоварии маблағ муштариён қарздоранд дар шаҳри Душанбе. аксарияти муштариён пардохти онро дуруст ба роҳ намемонанд, лекин дар баробари он корҳои фаҳмондагӣ рафта истодааст. аксарияти муштариёне ҳаст ки дар шаҳри Душанбе то 3000 то 5000
5000 сомон маблағи нерӯи барқро пардохт мекунанд. ин аҳолӣ шахсиятое ҳаст то 10000 сомона пардохт мекунанд ки ине ки трансформатори алоҳида доранд. онҳо трансформатори алоҳида доранд. таҷҳизотое ки дар хонаҳошон истифода мекунанд ҳамаи таҷҳизотҳошон аз давлатҳои хориҷӣ оварда шудааст, лекин стандарти ҷаҳонӣ ҳаст дар он. барои ҳамин ҳуҷҷати тасдиқкунанда мекунанд, трансформатор мекунанд, ба ҳисоби ҳамуно аз ҳисоби худшон трансформатор дигар корҳоро иҷро мекунанд, истифода мебаранд. муштарии мо ҳисобӣ мекунанд то 5000. муштарӣ аз ҳама оддитарини мо пардохт мекунад дар фасли зимистон то 150-200 сомон. барои ҳамин боз такрорам шавад, муштариёни мо ё мову шумо барои зарар расондан самаранокии истифода бурдани нерӯи барқро бояд 100% риоя. дигар ягон роҳ надорад. хеле ки ман пештар гуфтам, дар тамоми давлатҳои хориҷа аллакай ина риоя мекунад. фарҳанги худша дорад. дар ҷое ки равшанӣ лозим нест. солҳои қабли гузаштагони мо нерӯи барқ надоштанд, ба воситаи алоб шаб равшанӣ мекарданд. 100 солҳо гузашт ки олимон корбарӣ намуданд, нерӯи барқа ҳосил кард. барои чӣ ҳосил? танҳо барои дар шаб равшан шудан. ба туфайли замон ки ақли инсоният бо мустаҳкамтар шуда, пешравӣ дар тамоми дунё шудааст, барқро истеҳсол кардан танҳо барои равшан кардани шаб, ки дар шаб ҳамчун рӯз хона равшан шавад. бо равшан шудани як манзил пешравӣ дар тамоми давлат ба кайҳон сафар кардан. аз ҳисоби барқ тамоми он рӯшноӣ, тамоми он зебоие ки дар шаб дар давлатҳои амрико, дар давлатҳои аморати муттаҳидаи араб агар дар рӯз тамошо кунем, танҳо як бинои холӣ хай оynabandӣ шудааст, дар чашм он қадар зебо нест, лекин дар шаб шумо аҳамияти вақте ки ба берун мебароед аз тамошои он мардум ҳама истироҳат мекунанд. мо худ мардуми тоҷик, мардуми банангу баномусе, танҳо маслиҳати якдигар истифодабарии барқро риоя кунем. ман боварӣ дорам ки мардуми тоҷик бисёр мардуми бо фарҳанг аст ва ин калимаҳо тезтар ба гӯшон мерасад. ва риояи онро барои ҳам ҷейби худ зиёдтар маблаға пардохт накунанд, ҳам барои манфиати давлат дар баробари он то 35 солагӣ истиқлолият бо саноаткунонӣ бо суръати ҷумҳурии Тоҷикистон. ин супориш аввалан ба самти нерӯи барқ рафт. 4000 мегаватт ба мо аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон супориш шудааст ки бояд иқтидорҳои нав дар 5 сол бояд таъминоти нерӯи барқа ба роҳ монем. барои ҳамон агар ки истифодабарии ками нерӯи барқ аз тарафи муштариён риоя шавад, дар рӯз он ҷое ки лозим нест хомӯш кунанд, аз печкои худсоз истифода набаранд. ҳар чизе ки истифода мебаранд мувофиқа бо шаҳри Душанбе бо шабакаҳои барқӣ бошад. бо дастгирии мардум шабакаҳои барқии шаҳри Душанбе метавонанд ки дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро дар муддатҳои кӯтоҳтарин иҷро намояд. ва аз тамоми муштариёни ҷумҳурии Тоҷикистон, на танҳо аз шаҳри Душанбе, шаҳри Душанбе пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон аст, мо бояд боз беҳтару хубтар бошем. барои ҳамин бояд ҳар шаҳрванд зиёд истифода набурдани нерӯи барқ бояд масъулияти баланд дошта бошад. вобаста ба самаранок истифода бурдани нерӯи барқ ва тамоми муштариёни шаҳри Душанбе ва тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон гуфтаниам ки фарҳанги истифодабарии нерӯи барқро риоя намоянд. маълум аст ки беҳтар гардидани сатҳи зисту зиндагии мардум рушди бонизоми соҳаҳои мухталифи кишвар дар замони муосир ба соҳаи энергетика вобастагии зишт дорад. мо ҳамагон шоҳиди ҳол мебошем ки мушкилоти норасогии нерӯи барқ ки солҳои қаблӣ дар мамлакат вуҷуд дошт имрӯз дидан намешавад. пас биёед ба қадри ин неъмати бозаҳмат ба даст омада бирасем ва онро бо мақсад ва самаранок истифода намоем то дар самти таъмини аҳолӣ бо нерӯи барқ саҳми арзанда гузорем. шунавандагони азиз, инҷо вақти ба барномаи мо ҷудо шуда ба анҷом мерасад. барномаҳои дигари радиои Фарҳанг идома дорад. дар банду басти барнома пайи хизмати шумо будем муҳаррир ва ровӣ ман Зеваршоҳи Уктамшоҳ, коргардон Мавҷигул Юсупова. мизони андеша, таҳлилу баррасии мавзӯъҳои доғи рӯз аз дидгоҳи коршиносони соҳа. мизони андеша, барномаи таҳлилӣ танқидӣ дар радиои Фарҳанг бо Зеваршоҳи Уктамшоҳ.
салом шунавандагони гиромии радиои фарҳанг. мавзӯи навбатӣ дар барномаи мизони андеша самаранок истифода намудани нерӯи барқ дар шароити хона мебошад. дар барнома андеша, тавсия ва баҳри самаранок истифода намудани нерӯи барқ дар шароити хона маслиҳатҳои мутахассисони соҳа ҷой дода шудааст. бо мо бошед. ҷумҳурии тоҷикистон пас аз ба даст овардани истиқлоли давлатӣ таҳти сиёсати созандаву бунёдкоронаи роҳбарияти олии мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба эъмори ҷомеаи демокративу ҳуқуқбунёд оғоз намуд. ба вақти баланди мо миллати тоҷик буд ки дар ин давра ба муваффақиятҳои бузург дар соҳаҳои мухталиф аз ҷумла дар соҳаи энергетика ноил гардидем. ҳукумати кишвар баҳри инкишофи минбаъда се ҳадафи стратегиро барои рушди иқтисодиёт ба нақша гирифт. таъмини истиқлолияти энергетикӣ, раҳоӣ аз бунбасти коммуникатсионӣ ва ҳифзи амнияти озуқаворӣ ҳадафҳое буданд ки ба хотири баланд намудани сатҳи зиндагии аҳолӣ тамоми кӯшишу ғайрат ба он равона гардида буд. албатта барои пешрафти иқтисодиёти кишвар моро зарур буд ки ба истиқлолияти энергетикӣ ҳарчи зудтар ноил гардем ва хушбахтона имрӯз ин мушкилӣ қариб ки дар қаламрави мамлакат ба назар намерасад. шунавандагони азиз, мутаассифона имрӯз ба бисёр ҳолатҳо рӯбарӯ гардидан мумкин аст ки дар аксар ҳолатҳо истифодабарандагони ин неъмати бебаҳо яъне нерӯи барқ ҳангоми истифодаи қувваи барқ беаҳамиятӣ мекунанд. албатта истифодаи нерӯи барқ низ аз мо истифодабарандагон масъулияти баланд ва фарҳанги волоро талаб мекунад. биёед андешаҳои номзади илмҳои техникӣ, омӯзгори донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи муҳаммад осимӣ камол қурбонзодаро дар ин маврид якҷо мешунавем. истифода бурдани асбобҳои барқӣ ва баландбардоштани маданияти истифодабарии таҷҳизотҳои барқӣ дар хона истифодабаранда гуфтанӣ ҳастам ки миқдори зиёди қоида ва қонунҳои истифодабарии он вуҷуд дорад. яъне ки дар хона мо бояд ки асбобҳои барқиро бо тарзи дуруст истифода барем. чӣ хел? яъне ки мисоли оддӣ гуфта метавонем ки истифодаи асбобҳои барқии гармкунанда бо дигар асбобҳои масалан мултимедӣ наздик гузоштан мумкин нест, чунки дар ҳолатҳои беназорат гузоштан мумкин аст ҳолатҳои аз гармӣ зарар дидани асбобҳои барқи мултимедия оварда мерасонад. онҳоро метавонад аз кор барорад. баъзе асбобҳо мумкин ки аз ҷиҳати ҳамон гармие ки асбобҳо медиҳад метавонад аз кор барорад асбобҳоро. ба ғайр аз ин истифодаи чунин асбобҳо мувофиқи талабот мо бояд ки асбобҳое ки дар хона истифода бурда мешавад ҳатман бояд ки заминваслак дошта бошанд. яъне ки дар вақти сохтмони хонаҳо бисёр вақт ба ин чиз аҳамият намедиҳанд, лекин ин яке аз талаботи техникаи бехатарӣ мебошад. ба ғайр аз ин тарзи дуруст истифода бурдани асбобҳои барқӣ ин яке аз роҳҳои баланд бардоштани эффективнокии асбобҳои барқӣ, яъне ки кам кардани талаффути энергияи электрикӣ мебошад. яъне ки мо бояд маданияти истифодабарии энергияи электрикиро ҳатман бояд ки донем ва риоя намоем. ҳангоми истифодабарии асбобҳои барқии гармкунанда дар хонаҳо масалан ҳангоми интихоб кардан пеш аз ҳама мо бояд дуруст масалан интихоб карда шавад. мисол гуфтан мумкин аст ки ба ҷои асбобҳои барқии гармкунандае ки плитаи электрикӣ мегӯем, нисбат ба ин бо қадри имкон агар аламон кондитсионерҳое ки имконияти ҳам гармкунӣ ҳам хунукунӣ доранд, ба онҳо агар бо қадри имкон онҳо хубтар аст истифода баред, чунки тарзи кори онҳо гуногун аст ва истифодаи энергияи электрикӣ дар он кондитсионерҳое ки дар реҷаи масалан гармӣ кор мекунанд камтар аст. энергияи электрикиро камтар истифода мебарад ва энергияи гармӣ зиёдтар истеҳсол мекунанд, чунки тарзи кори вай дигар хел аст. риояи қоидаи бехатарӣ нисбати истифодаи энергияи электрикӣ пеш аз ҳама дар мадди аввал дар вақти сохтмони хонаҳо аввал бояд риоя карда шавад. ҳамаи он асбобҳои барқие ки дар он хонаҳо насб карда мешавад мувофиқи талаботи қоидаи техникаи бехатарӣ пеш аз ҳама насб. ин якум. дуюм, ҳангоми истифодабарӣ ҳатман бояд ки асбобҳои барқӣ беназорати калонсолон ба кӯдакон яъне ки гузошта нашавад, чунки баъзе асбобҳои барқие ки албатта барои гармикунии хона ё ин ки барои асбобҳои мултимедия
мултимедия мебошанд, бисёри онҳо бо шиддати масалан хатарнок барои одам кор мекунанд ва ҳангоми беназорат гузоштан кӯдакон метавонанд бо онҳо нодуруст рафтор карда, яъне ки таҳти таъсири шиддати баланд гарданд. барои ҳамин қоидаи дурусти истифодабарии техникаи маишӣ дар хона бояд ки ҳатман таҳти назорати калонсолон бошад ва дар хонаҳои худи кӯдакон аст дар он ҷо кӯшиш кардан лозим аст ки миқдори асбобҳои барқиро албатта камтар кардан накор, чунки кӯдакон аст ва ҳатман бисёр ҳолатҳо беназорати калонсолон мемонанд ва мумкин аст ки бо баъзе асбобҳо масалан нодуруст риоя карда таъсири шиддати баланд гарданд ва баъзе асбобҳои барқӣ масалан вентилятор, баъзе асбобҳое ки гармӣ медиҳанд ва ғайра, онҳо албатта дар хонаи кӯдакон ё таҳти назорати калонсолон бошад ё кӯшиш кардан лозим аст ки умуман ин гуна техникаҳо дар хонаи кӯдакон бояд набошад. шунавандагони азиз, ба ҳар яки мо маълум аст ки бо рушд намудани илму техника шумораи таҷҳизоти техникӣ дар шароити хона истифодашаванда бештар гардидааст. аз ин рӯ дар хонадони мо истиқоматкунандагон ки сину солашон гуногун мебошад бояд дар истифодаи техникаҳои ба воситаи барқ фаъолияткунанда бо эҳтиёт бошанд. камол қурбонзода, номзади илмҳои техникӣ дар ин маврид чунин мегӯяд: агар мо ҳозир тасаввур кунем нисбат ба ҳамин даврае ки 20 сол пеш агар нисбати истифодаи техникаҳо масалан муқоиса кунем, дар замони ҳозира истифодаи асбобҳои барқӣ ба маротиб зиёд шудааст. аз асбобҳои барқие ки дар хонаҳо масалан якчанд сол пеш истифода намешуданд, ин пеш аз ҳама кондитсионерҳо буд. яъне ки агар дар хотир биёред, дар солҳои кӯдакии мо масалан ин гуна асбобҳоро мо истифода намебурдем, чунки набуд ё миқдорашон бисёр камчин буданд. дар замони ҳозира аз сабаби масалан пешрафти илму техника ва истеҳсолот албатта ин гуна асбобҳо дастрасии мардум гаштааст. ин аз як тараф хуб аст ки мо аз техникаи ҳозиразамон масалан истифода мебарем, ин албатта зиндагии моро осонтар мекунад ва аз тарафи дигар як масъулияти баланди истифодаи дурусти техникаро аз мо талаб мекунад. яъне ки мо бояд ки дар баробари истифода бурдани ҳамаи техникаҳое ки дар замони ҳозира масалан миқдорашон зиёд шуданд, мо бояд масъулияти худро нисбати истифодаи ин гуна асбобҳо бояд баланд бардорем. яъне ки дар замони ҳозира мана компютерҳо қариб дар ҳамаи хонаҳо албатта компютер ҳаст, дар баъзе хонаҳо 2-3 компютер ҳаст, масалан кондитсионер аст, баъзе асбобҳои барқӣ мултимедии масалан зиёд истифода бурда мешавад ва ҳамаи ин асбобҳо барои истифодабарии дуруст як нисбати техникаи бехатарӣ як масъулияти хосро талаб мекунад. аз ҳамин сабаб мо бояд ки ҳам аз ҷиҳати техникаи бехатарӣ ва ҳам аз ҷиҳати истифодаи самараноки энергияи электрикӣ мо бояд ки масъулияти худро баланд кунем. ва ҳозир агар муқоиса кунем нисбат ба замони ҳозира ва якчанд сол пеш, ҳозир мо танҳо барои он ки аз хона то ҷои кор ё аз ҷои кор то хона равем, мо албатта аз якчанд дастгоҳҳои барқӣ истифода мебарем. саркарда аз масалан лифти ки дар хонаҳои баландошиёна аз ҳамон саркарда то телефонро истифода мебарем ва миқдори энергияи электрикие ки ҳар як шаҳрванд дар шароити ҳозира истифода мебарад якчанд маротиба аз он миқдори энергие ки дар масалан 15 сол 20 сол пеш истифода мебурданд якчанд маротиба зиёд шудааст. ин албатта аз як тараф хуб аст, яъне ки ин дастрасӣ ба энергияи электрикӣ ин аз ҷиҳати иҷтимоӣ гӯем хуб аст, чунки дастрасӣ ба энергияи электрикӣ ин дастрасӣ ба бисёри миқдори зиёди маълумотҳо якумаш, дуюм ба шароити хуби зиндагӣ оварда мерасад. шунавандагони азиз, идомаи барномаи мизони андеша аст аз радиои Фарҳанг. албатта ҳамаи мову шумо дар ҳаёту фаъолияти хеш зуд ба мушкилоти вайрон намудани истифодаи нерӯи барқ шоҳид мегардем. ҳоло ҳамсӯҳбати дигари мо номзади илмҳои техникӣ, доцент, омӯзгори факултети техникии донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи муҳаммад осимӣ миробид воҳидов аз мушоҳидаҳои худ дар ин самт сухан мегӯяд. моро зарур аст ки бояд маданияти истифодабарии оқилонаи нерӯи барқро дошта бошем. бинобар ҳамин яке аз мушкилотое ки имрӯз ҳаст ин нодуруст истифода бурдани нерӯи барқ мебошад. аз меъёр зиёд истифода мебаранд ки ин боиси гарм шудани ҳамон қисмҳои ҷараёнгузар мегардад ва
боиси талафот дар система мегардад ва инчунин ба сӯхтор низ оварда мерасонад. Хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, нисбат ба солҳои пеш бинобар тараққиёти илму техника сол аз сол дастгоҳҳои техникӣ, дастгоҳҳои таҷҳизотҳои электрикӣ дар хонаҳои истиқоматӣ афзуда истодааст. бинобар афзудани шумораи онҳо низ тавоногии онҳо низ меафзояд. аз ҳамин лиҳоз агар маърифати истифодабарии дурусти дастгоҳу таҷҳизоти электрикиро надонем, дар ин роҳ каму беш мумкин аст ба хатогӣ роҳ диҳем. дар хонаҳои истиқоматие ки баландошона ҳастанд, албатта дар он ҷо дастгоҳу таҷҳизотҳое ҳастанд ки барои обёрӣ кардан истифода бурда мешавад, барои кашонидани истиқоматкунандаҳо дар он ҷо аз он ҷумла лифтҳо ҳастанд ва дигар дастгоҳҳое ҳастанд ки барои гарм кардани хонаҳо ва пухтани хӯрокҳо истифода бурда мешавад. ман аз ҳар як шаҳрванд эҳтиромона хоҳиш менамоям ки барои истифода бурдани яъне ин гуна дастгоҳҳо бодиққат бошанд, аз дастгоҳҳои техникии худсоз асло истифода набаранд, зеро ки боиси ҳар гуна садамаҳо мешавад ва ба сӯхтор оварда мерасонад ва инчунин талафотҳои дигарро низ дар система пайдо менамояд. мушоҳидаҳо нишон медиҳад ки дар баъзе хонаҳои истиқоматие ки ташриф меорем мисол мебинем, истифодаи қувваи барқ на он қадар оқилона ба роҳ монда шудааст, зеро дар ҳамон хонае ки дар он ҷо айни замон ҳеҷ нафаре нест, лекин дар он ҷо барқ сӯхта истодааст, лампаи равшанидиҳӣ доимо гирон аст. бинобар ҳамин хона ё худ аз меъёр зиёд гарм шуда истодааст ба воситаи хона гармкунак, ки ин ҳарорати ҳавои хона агар аз меъёр зиёд гарм шавад, ин ҳам ба саломатии одам низ зарар дорад. дар баъзе ҷо дар як фарз кардем хати барқӣ як чанд дастгоҳи таҷҳизотро аз меъёр зиёд пайваст мекунад, ки ин ҳам албатта мумкин нест. бинобар ин барои самаранок истифода бурдан мо бояд албатта маърифати истифодабарии нерӯи барқро пурра донем, ки ба ягон садама дучор нашаванд ё ки ба талафотҳои зиёд оварда нарасонад. аз меъёр зиёд истифода бурдӣ, бояд аз меъёр зиёд пардохт кунем. бинобар ин чӣ қадаре ки мо имрӯз агар сарфаю сариштакорона истифода барем, ҳамон қадар ҳам ба буҷаи оила фоида мешавад. мо дар оилаи худ қувваи барқро самаранок истифода мебарем. ҳатто моҳҳое мешавад ки 60 то 80-90 сомона дар як моҳ пардохт мекунем. ин дар мавсими зимистон аст. ин дар мавсими зимистон. шояд дар тобистон боз камтар мешавад. бале, барои он ки дар мавсими зимистон ҳаво камтар ки торикӣ ҳаст, боз равшаннокӣ камтар мешавад. бинобар ин лампаҳо доимӣ гирон меистанд. аз ҳисобе ки дар тобистон равшаннокӣ баланд аст, мо метавонем қисми лампаҳоро хомӯш кунем. равшании табиӣ бас аст худаш, танҳо барои хӯрок пухтан ё ки барои баъзи дастгоҳҳое ки дастгоҳи камунилимаишие ки мо истифода мебарем, нерӯи барқ истифода бурдан бас асту халос. мо бояд фарҳанги истифодабарии дастгоҳу таҷҳизотҳои барқиро дар хона риоя кунем. шунавандагони азиз, пойтахти азизамон шаҳри душанбе бо шумораи зиёди аҳолӣ ва аз ҳисоби корхонаҳои хурду бузурги саноативу идораҳои маъмурӣ истифодабарандаи миқдори зиёди нерӯи барқ мебошад. вобаста ба фаъолияти шабакаҳои барқтақсимкунии 4 ноҳияи шаҳри душанбе, роҳбари ин ниҳод Самид Давроншариф дар суҳбат бо мо чунин гуфт: фаъолияти шабакаҳои барқи шаҳри душанбе дар соли 2021 муваффақ буд. дар баробари фаъолияти дар шаҳри душанбе бо дастгирӣ бевоситаи муҳтарам Рустами Эмомалӣ, шаҳрдори шаҳри душанбе, оиди шабакаҳои ба муштариён пайваст намудани ҳисобгиракҳои билингӣ, яъне дар ноҳияи синои шаҳри душанбе дар ҳудудҳои Зарафшон аллакай 30,000 муштарии мо бо ҳисобгиракҳои барқии замонавӣ хексинг, ки барои истифодабарии нерӯи барқ, барои кам кардани талафоти нерӯи барқ ва дар баробари пардохт накардан аз тарафи муштариён ки ҳисобгираки барқи ба тариқи автоматӣ хомӯш мегардад, аллакай 30,000 муштарии ноҳияи синои моро бо ин ҳисобгиракҳо таъмин намудем. дар баробари фаъолияти корӣ дар соли 2021 оиди нақшаву чорабиниҳои зимистонгузаронӣ аз 25 банд иборат буд. шаҳри душанбе тавонист ки дар муддати кӯтоҳтарин дар ин 25 банди нақшаву чорабиниҳо пурра корҳоро
корро ба анҷом расонад. Дар баробари ин соли 2021 чихеле ки мо шумо медонем дар ҷумҳурии Тоҷикистон 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил карда шуд. Дар ҳамин шаҳри Душанбе ҳам шабакаҳои барқи шаҳриён бо дастгирии бевоситаи ҳукумати шаҳри Душанбе як адад зеристгоҳи 110 бада ки аз кӯчаи Сурхоб то назди собиқ бозори Шоҳмансур ба миқдори 2,5 километр роҳ кофта шуд ва дар Тоҷикистон аллакай ҳаст хатҳои барқии зеризаминӣ 110 киловолт, лекин ҳаҷман хурдтар мебошанд. Лекин 2,5 километр фақат роҳ ва ноқил зиёда аз 15500 метр ки ба дастгирии бевоситаи ҳукумати шаҳри Душанбе мо тавонистем бо мутахассисони соҳа, кормандони шабакаҳои барқи шаҳри Душанбе, дар кормандони мо ин кор якумин бор буд, лекин мо муваффақ шудем. Аллакай ноқил пурра хобонида шудааст. Зеристгоҳ 85% гӯем омода аст. сомиёни азиз, барномаи мизони андеша идома дорад. ҳамсӯҳбати мо роҳбари шабакаҳои барқтақсимкунии шаҳри Душанбе Самии Даврон нахуст аз дастовардҳои соҳа гуфт. ҳоло бошад самаранок истифода намудани нерӯи барқро аз истифодабарандагони пойтахт мехоҳад. Самаранок истифода бурдани нерӯи барқ аз ҳар як шаҳрванд аз мову шумо вобастагии калон дорад. Аз хона то корхона, аз корхона ба дигар ҷо. Самаранок ин яъне чӣ хел? Мову шумо фарзанд доред. Бо тарбияи мову шумо фарзанд ба воя мерасад. Агар ки риояи самаранок истифода бурдани нерӯи барқ ба мо бинанӯ, ҳамин хел такрор ба такрор рафтан мегирад. Мо нигоҳ мекунем ки аксарияти мову шумо дар манзилҳои истиқоматӣ дар рӯзи равшан хонаҳои муштариҳо бо барқ пайвастанд. Ин қобили қабул нест. таъминоти нерӯи барқ яъне равшанӣ танҳо барои равшан кардани ҳудуде ки ба он ҷо масалан имконияти даромадан ё имконияти фаъолият кардан нест, дар ҳамон вақт лозим аст. Не ки вақте ки дар ҳамин ҷо бо равшанӣ аз нури офтоб таъмин бошад, ман фикр мекунам ки ин қобили қабул нест. Якум масалан самаранок истифода бурдан аз мову шумо аввал вобастагӣ дорад. дар тамоми давлатҳои хориҷа муштариён барои аз ҳисоби маблаған ҳам аз ҳисоби зиёд истифода шудан онҳо ин чиза риоя мекунанд. бо лампаҳои камасраф, таҷҳизотҳои худсоз надоранд. дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино ки ҳисобгиракҳои барқии хексин яъне интеллектуалӣ васл шудааст, аллакай аксарияти муштариёни мо ин чиза ба ҳисоб гирифта истод.